Ба номи Худованди бахшандаи меҳрубон, бо арзи салом ва дуруд, бинандагон ва ҳамватанони гиромӣ, ба барномаи худатон «Боз чӣ гап» хуш омадед. Ҳизби Наҳзати Исломии Тоҷикистон изҳороте нашр кардааст, ки ман чанд нуктаи муҳими онро мехоҳам, ки пешкаши бинандагон кунам. Ҳизби Наҳзати Исломӣ гуфтааст, ки вазъияти имрӯз бадтарин ҳолат, яъне бадтарин вазъият пас аз ҷанги шаҳрвандӣ ба ҳисоб меравад ва ин хатарнок ба амният ва суботи кишвар аст. Дуввум чизе ки гуфтааст, иқдомҳои ахири ҳукумат пас аз ҳаводиси сентябр, яъне бастани Ҳизби Наҳзат ва террористӣ эълом кардани он, қонунҳои ҷадид, қонуни Пешвои миллат, тағйири иловаҳои ҷадид, ҳамаи инҳо барои таҳкими ҳокимияти як хонавода аст ва ин корҳое ки барои ин амалҳо саҳнаро аз мухолифин пок кардан, то ин ки чӣ шавад, ҳеҷ интиқод, ҳеҷ суҳбате дар ин бора нашавад. Баъд гуфтааст, ки паёми президент, паёми солонаи президент ва ҳамчунин чӣ тавре ки дар ҷаласаи васеи ҳукумат, аз ҷаласаи васеи ҳукумат фаҳмида мешавад, яъне ин аст, ки то амалӣ шудани ин иқдомҳо, яъне то 2020 ё то амалӣ шудани ин тағйиру иловаҳо, як одами, яъне ҷадид дар раис ҷумҳур шудан ё ки раис ҷумҳур модулумр шудан, амалӣ шудани инҳо, фазои ваҳшатнок дар кишвар ҳукмрон хоҳад буд. Яъне ҳамин тавр фаҳмида мешавад. Боз гуфтагӣ аст, ки иттиҳомоти раис ҷумҳур ба ҳанит, масоҷид ва расонаҳо далолат мекунад, ки онҳо мехоҳанд, ки аз дӯши худ он мушкилот ва буҳроне, ки дар Тоҷикистон аст, аз дӯши худ онҳоро холӣ бикунанд ва яъне холӣ бикунанд. Ва инро Ҳизби Наҳзати Исломӣ як чӣ гуфтааст, як хокпошӣ номидааст. Ҳизби Наҳзати Исломӣ аз шиддати фишор болои хонаводаҳои зиндониён ва худи зиндониён ва фаъолони сиёсӣ пас аз паём ибрози нигаронӣ кардааст ва гуфтааст, ки ин амалҳо тавассути доираҳои махсус на, балки худи ҳокимият, ҳукумати Тоҷикистон бо сиёсати ҳадафмандона ва огоҳӣ ин корҳоро анҷом медиҳад. Ва дигар ин аст, ки мегӯяд, ки ҳизби ҳукумат мухолифин, бахусус Ҳизби Наҳзатро, ба терроризм инҳо муттаҳам мекунад, вале агар ба иқдомҳо ва амалҳои ахири ӯ назар бикунед, аз терроризм ҳеҷ фарқе надорад. Яъне худаш ҷуз террорист онҳоро амали террористӣ, яъне оне ки падари 95 соларо фишор меоранд, ин қадар одамҳоро бегуноҳ ҳабс мекунанд ва дигар. Дигар омадааст, ки Ҳизби Наҳзати Исломӣ муътақид аст, ки дар тӯли торих ягон ҳукумат, ягон гурӯҳ, ягон қавм ин хел мусибатҳоро болои миллат наовардааст ва нахоҳад овард, ҳамине ки ҳозир ҳукумат анҷом медиҳад. Ва гуфтааст, ки вале бархе масъулин ва масъулин рафторҳояшон бо вуҷуди фишор, ки онҳо бояд анҷом бидиҳанд, таомули хуб доранд бо зиндониё, бо хонаводаи зиндониё, бо фаъолои сиёсӣ. Ва ин мегӯяд, ки ин далолат мекунад, ки тоҷик то бо вуҷуди фишор онҳо як арзишҳои миллӣ ва инсониро қоил ҳастанд. Баъд дигар гуфтааст, ки ҳукумат натавонистааст бо ин ҳама фишор ҳамаи миллатро манқурт кунад. Аз созмонҳои байналмилалӣ ва додгоҳи байналмилалӣ хостааст, ки пеши чунин иқдомҳои ноҷавонмардона, ғайримиллӣ ва ғайриқонуниро бигирад. Ва ба таъқибу фишор болои ҳайати адвокатҳои байналмилалӣ ҳам дахл карда, гуфтааст, ки чунин рафтор бо ҳайатҳои ҳайати адвокатҳои байналмилалӣ далолат ба ин мекунад, ки раванди баррасии парвандаҳои боздоштагони Ҳизби Наҳзат ва адвокатҳои онҳо ношаффоф ҳаст, ноодилона ҳаст ва онҳо бо ин шакл мехоҳанд, ки як фазои тарсу ваҳмро, яъне ҳукмрон кунанд, ки ҳеҷ кас набояд дар бораи боздоштшудаҳо ва фаъолони сиёсӣ суҳбат бикунад. Дигар ин аст, ки мегӯяд, ки боз мо фаъолияти худро давом медиҳем ва ҳамчунин адвокатҳои байналмилалии дигарро барои кӯмаки ҳуқуқӣ ва расондан ҷалб хоҳанд кард. Бале. Ин буд изҳороти Ҳизби Наҳзат, чанд нуктае аз изҳорот, ва ин изҳорот дар сомонаи Паём мунташир шудааст ва дигар сомонаҳо, ва метавонанд мардум, бинандагони гиромӣ, бибинед матни ин изҳоротро. Албатта, нагуфта намонад, ки сомонаи Паём дар Тоҷикистон ҳам масдуд шудааст. Ва вале ба ҳар ҳол ин масдуд карданҳо ва мамнӯъ карданҳо дигар аз хислатҳову аз сифатҳои боризи ин ҳукумат аст. Ҳама корро бо роҳи бастану масдуд кардану мамнӯъ кардан мехоҳанд пеш баранд. Вале аз ин ҷо бояд бигӯем, ки дӯстон метавонанд аз тариқи VPN-ҳо ё ин ки ҳамон анонимайзер ҳое, ки вуҷуд дорад дар интернет, ворид шаванд ва сайти Паём ё ҳар сайтеро, ки мехоҳанд, мисли Ютуб аст ё ки Фейсбук аст, агар масдуд мешавад дар он ҷо, метавонанд инҳоро бибинанд ва бо ҷустуҷӯ дар сайти Google ё ки Яндекс ё ки ҳамино метавонед VPN нависед ва яке аз он чизҳои мавриди назари худро пайдо кунед, насб кунед ва барнома, ҳар сайтеро, ки мехоҳед, роҳат бидроед, тамошо кунед ва бихонед ва маълумоте, ки мо дар ин ҷо мегузорем, бибинед. Яъне ба назари шумо ин аст, ки дар асри 21 дигар мамнӯъ кардану мардумро аз иттилооти дуруст инҳо манъ кардан дигар маҳрум кардан дигар аз байн рафтааст, дигар роҳи чора ҳам нест воқеан ҳам дигар кӯдакона аст дар воқеъ. Бале, хабари дигар, ки ва хеле тааҷҷубоварам ҳаст, раиси фурудгоҳ Рустам Холиқов ва раиси ширкати Тоҷик Эйр дар суҳбаташ бо хабарнигорон гуфтааст, ки мо бар падари Муҳиддин Кабири, раҳбари Ҳизби Наҳзати Исломӣ, Бобои Тиллоро аз сафар мо манъ накардем. Бояд ин суолро аз ки пурсид? Аз мақомот пурсид. Ва чанд соат пас ҳукми барканории ӯ тавассути дафтари матбуотии Раёсати Ҷумҳурии Тоҷикистон пахш шуд. Бале, хеле аҷиб аст. Ин чӣ паём дорад? Яъне вақте ки як ҳукуматдор ё мақомот воқеиятро мегӯяд, пас Бибинед, аз ин ҷо чанд чиз хулоса мешавад. Якум ин ки ҳар касе, ки аз сафар мамнӯъ мешавад, як сафари касе, ки мамнӯъ мешавад, бояд як ҷинояткор бошад. Қонун барои он бояд мушаххас кунад, ки фалон фалон одам ба хотири фалон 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 чизҳо аз сафар мамнӯъ аст. Хуб, вақте ки Рустам Холиқов дар ин кор мегӯяд, ки мо дахолат надорем, хуб, бояд ба таври табиӣ аз мақомот пурсида шавад. Агар воқеан қонуне дар ин кишвар ҳоким ҳаст, бояд бигӯянд, ки далели мамнӯъияти сафари Бобои Тилло дар чӣ буд. Ҳамин хел аст. Пас маълум мешавад, ки дар ҳукумати мо на қонун вуҷуд дорад ва на дар ҳукумат ин қонун ҳоким аст, балки хостаҳо, ҳатто на хостаҳои оддиву созанда, балки кинаву нафрати як шахсу як гурӯҳ ҷои тамоми қонунҳоро гирифтааст. Ҳатто дар фурудгоҳмон, ҳатто дар ҳукми Зайд Саидов, ҳатто дар ҳама ҷо ин хостаи номашрӯъ, нодуруст ва кинаву нафрати як нафар аст, ки бар болои миллат, бар болои ин мардум таҳмил мешавад ва ин мусибат аст. Ва шояд ман, ба назари ман, паёмам ба дигар мақомоту масъулин муҳтарами мо бошад, ки агар шумо аз он чизе, ки ҳукумат ба шумо талқин мекунад, онро намегӯед ё ҳадди ақал вақте шумо савол мешавед, назари ҳукуматро риоят намекунед ё ки намепурсед, ки чӣ бигӯед, пас бояд баҳои шумо ин аст, ки камтаринаш ин сабукдӯшидан аст. Як паёми возеҳ аст, паёми возеҳ ба дигар мақомот ва дигар чӣ ҳастанд, ки бисёр озодона суҳбат накунед, ҳар чизе мешавад, машварат кунед. Кумитаи амният дар ҳама ҷо вуҷуд дорад, бо онҳо суҳбат, машварат кунед, то ин ки аз корҳоятон сабукдӯш нашавед ва ё ба мусибатҳои дигар рӯбарӯ нашавед. Дигар хабаре, ки ҳаст, ин аст, ки дар сомонаи Паём ҷузъиёти сафари вакилони байналмилалӣ ба Душанбе, вале қисми аввал тарсу таҳқиру таҳдид дар прокуратура. Яъне мо агар ба Хабарҳои пешин назар карда бошем, мебинем, ки прокуратура гуфтагӣ аст, ки дар он чиз, ки вакилони мудофеи байналмилалӣ, аз ҷумла Дагир Хасасов, он мард бисёр дурушт муомила кард. Вале худи Гулдан Сонмаз, ки бо хабарнигори Паём суҳбат кардааст, гуфтааст, баръакс, онҳо рафтанд, соати ба субҳ рафтанд, онҳоро прокурори генералӣ қабул накард ва гуфт, ки соати 2 биёед. Вақти соати 2 рафтанд, он котибаашро гуфтааст, ки бираванд, бо раиси алоқаҳои равобити хориҷии ин прокуратура генералӣ суҳбат бикунанд. Вақте онҳо рафтанд, дар назди ҳатто ин меҳмононро дар дохил надароварданд ва чӣ, вале гуфтанд, ки шумо дар ин ҷо суҳбат бикунед. Ва вақте ки дар пеши дар суҳбат карданд ва бисёр дурушт суҳбат карданд ва чандин бор гуфтанд, ки ин масоиле, ки шумо мегӯед, боздошт шудан, аслан мавзӯъ нестанд, мавзӯе нестанд, ки шумо бояд инҳоро суҳбат кунед. Ин мавзӯъот дигар ҳалли худро ёфтанд, набояд суҳбат бикунед. Ва баъд онҳоро фиристоданд ба Вазорати хориҷа. Ва ин Паём гуфтааст, ки масъала он чӣ шуд дар Вазорати хориҷа бо ин ҳайати байналмилалӣ, дар матлаби дигар менависанд. Воқеан, як чизои аҷиб дорад ин худи ҳамин Паём. Шумо бибинед, меҳмоннавозии тоҷикона мегӯем, дар ҳама ҷо ифтихор аз меҳмоннавозӣ мекунем, ифтихор аз ин дорем, ки мо хеле миллате ҳастем, ки ба меҳмон эҳтиром мегузорем. Вале нишон додем, ки мутаассифона ба чанд меҳмони хориҷӣ нишон додем, ки чӣ қадар меҳмоннавозем. Ин буд, ин мушкил аст. Чеҳраи воқеии миллатро нишон надодем, балки ин душманӣ ба миллат ҳамин аст, воқеан мегум, ина ки мо як чизеро ба он хориҷиҳо нишон додем, ки миллати мо чӣ гуна аст. Ана ҳамин хел дурушт, ҳатто шуморо дар толор, дар дохили кабинетҳошон роҳ наметиҳанд, бо шумо ҳамин хел муносибат мекунанд бо мардуми. Ин аст мусибат, ин аст воқеан ҳам. Шумо миллатро ба чанд нафар хориҷӣ ҳамин гуна муаррифӣ кардед. Ин дуруст аст, шумо ба Наҳзати Исломӣ ё ба Бузургмеҳр Ёров ё ба дигару дигарҳо кина доред, мушкил доред, вале инҳо намояндаи кишвари дигар, миллатҳои дигар буданд, ки бояд ки ба инҳо шумо фарҳанги тоҷикитонро нишон медодед. Вале шумо чӣ нишон додед? Ва сабаб ва чӣ боис шудааст, ин паёмадҳои ин чи аст, ки Гулдан Сонмаз, ин яке аз адвокатҳои машҳур ва маъруф ва фаъоли иҷтимоии Туркия аст, ки дар ҳама ҷо, чӣ ҳодисае ки унҷо шуд, ҳама ҷоро гуфт. Дагир Хосасов чӣ кор кард? Хосавов, он дар ҳама ҷо феълан дар ду-се мақолаи дароз дар бораи сафараш навиштааст, ки миллати тоҷик чӣ ҳол дорад. Вале боз дар ҳамун ҳам гуфтааст, ки ҳар куҷое меравед, духтарҳои хушрӯи тоҷикро мебинӣ, ҳар куҷое меравед, як тозагиро мебинед, як чизҳое гуфтааст. Аз бо вуҷуди ин қадар фишорҳо миён аз Тоҷикистон як таассуроти хуб ҳам доранд воқеан ҳам. Вале гуфтанд, ки чӣ тавр таассуроте, ки он марбут ба мардуми он аст, ба миллати он аст, ба ин ба боду ҳаво, ба ҷой. Он ба он аз он чизе таъсири хуб доранд, ки дар он дасти ҳукуматдорон намерасад. Ин Паём ваъда додааст, ки дигар ҷузъиёти сафари инҳоро дар матолиби дигар ҳам шарҳ хоҳанд дод ва иншоалло, ки мебинем. Дигар хабар ин аст, ки дар масҷиди нави Санкт Петербург, як масҷиди ҷадиде дар Санкт Петербурги Русия ташкил шудааст, таъсис шудааст ва ду муҳоҷири тоҷик имом дар унҷо таъйин шуданд. Яке аз вижагиҳои миллати тоҷик дар тӯли таърих дар минтақа ҳамин будааст, ки як сухане, фикр кунам, дар як замоне инро аз устод Кабирӣ шунида будам, ки мегуфт, тоҷикон дар Осиёи Миёна ҳамеша ҳаққи устодӣ бар дигар миллатҳо доштанд, яъне ҳамеша дар шеъру фарҳангу дину. Ҳамеша миллатҳои дигар дар бахш, дар масъалаҳои динӣ бахусус, аз тоҷикон меомӯхтанд. Воқеан ҳам онҳо аз тоҷикон меомӯхтанд ва тоҷикон устоди динии ин мардуми ин минтақа буданд. Ва на танҳо дар масъалаи дин, дар масъалаи фарҳанг, дар масъалаи шеър. Агар мо ба таърихи миллат нигоҳ кунем, воқеан ба таърихи гузашта нигоҳ кунем, вақте ки Бухоро Ҳатто ки дар замоне ки манғитиҳо ҳам дар сари қудрат буданд, хуб, вале забони аслии инҳо чӣ буд? Тоҷикӣ. Ҳамун забони тоҷикӣ буд, забони расмии коргузории ҳукумат, забони аслии илму дар ҳинду дар бале. Ва ин чиз боис шудааст, ки мо воқеан, миллати мо имрӯз ҳам дар Русия аз ин вижагиҳои худаш кор бигирад ва он дар ҷавҳари аслие, ки дар вуҷуди миллати мо ҳаст, аз илму фарҳангу диёнату инҳо, он миллата боз ҳам беҳтар муаррифӣ мекунад. Вале мутаассифона мушкили мо дар чи аст? Агар масъулини мо ба ҷои ҷанг эълон кардан бо дин, аз дин, фарҳанг ва аз илм бо ҳам дар ростои рушду пешрафти миллат кор мегирифтанд, бовар кунед, мо дар минтақа ҷойгоҳи дигаре медоштем. Бале, ҳарчанд он наворҳое, ки аз барои бадномкунии рӯҳониёни тоҷик шуда, ки дар тамоми кишварҳои ҳамсоя бо русию бо инҳо мутаассифона мунташир шуд, ин амали ду имоми тоҷик нишон медиҳад, ки ҳарчанд онҳо тарафи мақомоти мо кӯшиш карданд, вале рӯҳонии тоҷик соҳиби эҳтиром аст, яъне мустақил ҳаст ва метавонад, ки ҷойгоҳи худро дошта бошад. Ҳарчанд дар кишвари худ надошта бошад, аммо метавонад дар кишварҳои хориҷ дошта бошад. Дигар ин аст, хабари охироне, ки мо дорем, ин аст, ки мақомоти Тоҷикистон дар сол гуфтаанд, ки фолбинҳову ҷодугарҳоро дар ин минтақа рӯйхат хоҳанд кард ва феълан ҳудудан 172 нафар ҷодугар ва се фолбину инҳоро чӣ кор карданд? Иҷозатномаи Вазорати тандурустиро додаанд. Аҷиб аст воқеан. Барои инҳо муҳим ин аст, ки андоз биспоранд. Яъне фолбин, фолбин ва сеҳру ҷоду. Бибинед, воқеан шумо, ман намедонам, ман шахсан аз нигоҳи чӣ динӣ ва чӣ илмӣ ба ин бовар ҳастам, ки на фолбин, на ҷодугар имрӯз дар ҷомеаи мо наметавонад амал кунад ва наметавонад вуҷуд дошта бошад. Барои чӣ? Барое ки Паёмбар с салам гуфтааст, ки ҳар ки ба фолбин бовар мекунад, мусалмон нест. Ин воқеият аст. Сеҳрам мамнӯъ кардааст. Аз тарафи дигар, аз нигоҳи илмӣ ҳам фолбинӣ ҳеҷ манбаи воқеӣ, як бигем, ки асоси воқеӣ надорад аз нигоҳи илмӣ. Пас чаро ба ин чизҳо меоянд, бо чунин шева бархурд мекунанд, литсензия медиҳанд, иҷозат медиҳанд, ин корро мекунанд? Вале агар ҳамин, барои мисол, як руқияи шаръия агар як кас бихонад, онро ҷинояткор мегӯянд, мамнӯъ мекунанд. Як руқияи шаръия, масалан, дармон бо Қуръон. Бибин, агар Ҳафиз Бобоёров мебуд, эҳтимолан шояд эътирози худро мегуфт. Воқеан ҳам, вақте ки мо дунявӣ мегӯем кишварро, вақте демократия мегӯем, вақте дигар, яъне иддаои дунявият мекунем, масалан, дар Тоҷикистон мекунанд, охир иҷозаи сеҳру фолбин танҳо ба хотири ин ки буҷанда фоида бирасад, ин бар чандин хонаҳои дигар аз дасти инҳо хароб мешавад. Мо на муҷозоти сахт ҳастем ба ин фолбин, яъне муҷозоте, ки дигар ҳамаи бечораи он шайх Тимуру инҳоро карданд, ва балки як фаҳмондадиҳии воқеӣ, ҳамин ки ҳоҷи Мирзоро роҳ бидиҳем, ҳамин ки мавлавӣ Абдураҳиму дигару дигар, ишон Нурдинҷону дигар, инҳо бо худ ҷойгоҳи худро аз даст медиҳанд. Воқеан ҳам дар миёни мардум, вале мутаассифона бо инҳо меоянд, ба инҳо. Шояд ин ҳам яке аз ҳадафҳои ин бошад, ки инҳоро дар ҷомеа дубора худшон, мисли ҳамун баъзе муллоҳое, ки месохтанд, ё ин ки аз фоҳишаҳое, ки сатрпӯш сохтанд, инҳоро ҳам месозанд, имрӯз литсензия медиҳанд, иҷозатнома медиҳанд, ба як ҷое мерасонанд ва баъдан ба номи мулло ҳаминҳоро ба ҷомеа муаррифӣ мекунанду боз маҳкам мекунанд. Ин эҳтимолам ҳаст. Чӣ гунае ки ёдатон ҳаст, ки дар Исфара Муҳаммадулло Холов гуфтани як шахсро ба номи наҳзатӣ муаррифӣ карданд. Ҳеҷ вақт ман инро фаромӯш намекунам. Миллат инро фаромӯш накардааст, ҳеҷ кас ҳам инро фаромӯш карда наметавонад. Онро ба номи Наҳзатӣ муаррифӣ карданд ва гуфтанд, ки вай ба духтари худаш таҷовуз кардааст. Вақте ки корти ҳизбиашро ҳам намоиш доданд, вақте ки мо дунболи корти ҳизбӣ гаштем ва рақамҳои корти ҳизбии ӯро дидем, он корт рақамҳо марбут буд ба яке аз хоҳарони ҳизбие, ки дар Исфара буд. Корти тақаллубӣ ба номи он дуруст карданд, вале рақамаш ҳатто ба як кор не, ба ин риши. Риши тақаллубӣ, риш ҳам маснуӣ буд. Дубора оқибати инро бибинем, чӣ шуд. Шояд мардум аз оқибати кори ин огоҳ набошанд. Вақте ки ин одамро ба ин ҳад расонданд, бемори рӯҳӣ шуд, бурданаш бемористон, бемористони ноҳияи Рӯдакӣ. Шуд ё ки ҳамун то эълон карданд? Дигар бале бале ба ҳар ҳол, шояд сохтанд ё ки шояд нашуду хостанд, ки намоиш битиҳанд, вале уна бурданд ба бемористони ноҳияи Рӯдакӣ. Вақте мо ба ноҳияи Рӯдакӣ рафтем, мехостем, ки бо ӯ суҳбат кунем дар бемористон ва бибинем, ки воқеан бемор ҳаст ё не. Дар бемористон мо натонистем бо ӯ суҳбат карда, ӯро пайдо накардем. Баъди чанд рӯз аз бемористон ҳам ғайб зад ва рафт. Баъди чанд рӯз эълон карданд, ки он маҳбас шуд. Бибин, ва дар маҳбас баъди чанд вақт, чанд моҳ, ҳудудан 1 ё 2 моҳ баъд аз он, дар маҳбас аз дунё рафт. Дар маҳбас он мурд. Оё ин чизи тасодуф аст? Оё мо инро дигар, ин бозиҳоро дигар бовар мекунем? Мо мефаҳмад мардум инра, мардум ҳама инра дигар медонад, ки чӣ ба чӣ аст. Ва бидонад мардум, ки оқибати вақте ки бо шумо чунин бозӣ мекунанд, оқибат шумо ҳам ё шуморо ба девонагӣ муттаҳам мекунанд ва ба девонахона меандозанд, ё шуморо зиндон мебаранд, ё ки мисли ҳамун мебинӣ, ки пас ба ин маъно аст, ки фардо агар як наворе бубинанд, ки сеҳру ҷоду чӣ корҳои бадӣ мекунад, мардум намегӯянд, ки инро мулло кардааст, мегӯянд, ки шумо иҷоза додед, шумо боиси чунин рафтори онҳо шудед. Дуруст аст. Мутаассифона, дар кишвари мо ё ифрот аст, ё тафрит. Ё пурра иҷозат медиҳем, ки ҳар коре бикунад, ё пурра ҷазое медиҳем, ки ба як Ба як гурӯҳ иҷоза медиҳем, ки ҳар коре мекунад, ба як гурӯҳ ҳатто иҷозаи нафаскашидан ҳам намедиҳем. Бале, ин дар масъалаи ҳамин сеҳру ҷоду бибин, сеҳру ҷоду ё бурдан баъзеҳоро бо туҳмату инҳо равонаи зиндону дар он ҷо вафот кардану дигар. Ва имрӯз мебинем, ки боз баръакс иҷозат медиҳанд, иҷозаи расмӣ медиҳанд, дар ҳоле ки воқеан ҳам бисёре аз хонаводаҳо аз даст ин сеҳру ҷоду хароб вайрон шудааст. Ва он академикҳои мо, ки аз дод аз дунявияту аз илмияту аз донишу аз инҳо мекунанд, дурӣ аз хурофоту инҳо мекунанд, чаро имрӯз садо баланд намекунанд, ки ҳамаи ин мухолифи илм аст, мухолифи мантиқ аст, мухолифи дин ҳаст, мухолифи ҳамаи арзишҳои миллӣ ҳастанд? Воқеан ҳам. Дӯстони гиромӣ, ин буд барномаи «Боз чӣ гап». То барномаи баъдӣ Худо ҳофизу мададгори шумо бод.